назди арбоби ҳунар пояи имон адаб аст. лоҷарам пешаи мардони сухандон адаб аст. одамизода агар беадаб аст одам нест, фарқ байни бани одаму ҳайвон адаб аст. як ду рӯзе ки ту дар ин мулки ҷаҳон меҳмонӣ, бо адаб бош ки хосияти меҳмон адаб аст. кардам аз ақл суоле ки бигӯ имон чист? ақл бар гӯши дилам гуфт ки имон адаб аст. чашм бикшову бубин ҷумла каломуллоҳро, оят оят ҳамагӣ маънии қуръон адаб аст. рав писар панди падарро гӯш бикун ҳар шабу рӯз, давлату сарвату тоҷи сари мардон адаб аст.